ба иттилои агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нимаи 11 феврал ҳавои офтобӣ дар назар дошта шуда, баъдан аз 13 то 19 феврали соли ҷорӣ дар ҷумҳурӣ ҳаво боз номусоид гардида, дар водиҳо борон ва дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ ва кӯҳӣ барф меборад. гуфта мешавад ки давоми ин рӯзҳо дар баъзе ноҳияҳо бориш шиддат гирифта, ҳарорати рӯзонаи ҳаво то 4-6 дараҷа паст мешавад. хоҳиши кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ аз шаҳрвандон ин аст ки давоми ин рӯзҳо баромадан ба шикор худдорӣ намоянд. боришоти барфе ки шуда истодааст ба рух додани ҳодисаҳои табиӣ аз қабили тармафароӣ ва сангрезиш махсусан дар шоҳроҳҳои кӯҳӣ эҳтимолияташро зиёд мегардонад ва ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш вобаста ба тағйирёбии боду ҳаво, боришот ва он офатҳои табиӣ ки эҳтимолияташ хеле зиёд мешавад, кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эҳтиромона ба диққати ронандагон мерасонад ки кӯшиш намоянд аз сафарҳои нолозим тариқи худи ахбаҳо, ин ҳам боша шоҳроҳи душанбе хуҷанд, душанбе хорух, душанбе рашт, лахш, ҳаддаримкон агар имконият бошад худдорӣ кунанд, чун бори дигар такрор мекунам, на танҳо боришоти шадиди барф, балки яхбандӣ дар роҳҳо ва аз он ҷумла сангрезиш ва фаромадани тарма эҳтимолияташ хеле ва хеле зиёд аст. ғайр аз ин мо муроҷиат мекунем ба кулли аҳолие ки дар деҳот зиндагӣ мекунад ва хонаҳои истиқоматии худро тариқи бухориҳо ва ангишсан гарм мекунанд. хоҳишмандем ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаи нохуш вобаста ба заҳролудшавӣ аз дуди ангишсанг бори дигар қубурҳои бухориҳоро санҷанд, то ин ки аз ин ҳолат эмин бошанд ва аз ҳолати сӯхтор хоҳишмандем тамоми қоидаҳои бехатарии зидди сӯхториро бояд ки риоя кунанд. шуруъ аз шоми 9 феврал дар қисми зиёди ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла дар шаҳри душанбе вазъи ҳаво тағйир ёфта, резиши барф ба назар расид ва ҳарорати ҳаво то 2 дараҷа паст фаромад. тибқи гуфтаи обу ҳавошиносон нимаи дуюми рӯзи 11 ва 12 феврал вазъи ҳаво тағйир ёфта, дар шаҳри душанбе ва бисёре аз навоҳии мамлакат ҳавои офтобӣ дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ин шабу рӯз шабона 5 ва рӯзона аз 2 то 8 дараҷа гарм мешавад. иброҳими неъмат, Назарзода Суҳроб, шаҳри Душанбе, Хабар.